дар натиҷаи садамаи як мошини сабукрав бо борбардор дар Русия чанд шаҳрванди Тоҷикистон ба ҳалокат расиданд. гуфта мешавад, ки ҳодиса шоми 28 августи соли 2022 соати 20:11 дар дохили базаи меваю сабзавоти маъруф ба номи Софийская овощебаза дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия рух додааст. ронандаи мошини тамғаи Chevrolet Lanos аз уҳдаи идораи мошин баромада натавониста, бо суръати баланд ба як мошини фураи притсепдори тамғаи MAN бархӯрдааст. дар ин мошин 5 шаҳрванди Тоҷикистон савор буданд. дар натиҷаи садама ронандаи мошин, ки 23 сол доштааст, ва 2 мусофираш, ки 20 ва 21 сол доштаанд, дар ҷои ҳодиса ҷон бохтанд. 2 мусофири дигари 21-соларо бо ҷароҳатҳои зиёд ба бемористон бурданд. вазъи яке миёна ва дигаре вазнин арзёбӣ мешавад. исми ҳалокшудагон нашр шудааст, ки онҳо зодагони деҳаи зарнисори ҷамоати ғазантараки ноҳияи Деваштич, Худойбердиев Саркор соли таваллудаш 1998, Ҳазратқулов Фаррух соли таваллудаш 2001 ва Холматов Хушнуд соли таваллудаш 2002 мебошанд.